ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ки ҳамагитон хуб ҳастед. хуби шумо орзуи ҳамешагии ман аст. дӯстони азиз, дар инҷа боша ман торт тайёр кардастам, торти бисквит. дар инҷа боша тамошобинони азиз, ман торти бисквит тайёр кардастам. дар торти мо ана ҳамин маҳсулото дар кора. 7 дона тухм ман андохтум, 2 бакал сметана, 1 бакал роғане ки авқот мекунем ҳамо, 2 бакал шакар, разри хетил, тамом ҳамаи чиз дари андохтум. орча хитон нигоҳ мекунен да камтар ғавз шид бас мекунен орта дохтанш. дар креми торт сливичный масла дохтуму згушони молоко. тамом торти мо тайёр шид. тамошобинони азизам намехи омада 2 та фатири варақӣ букадам. фатирам пухта гирифтем. тортмон 1 рӯз истод. ака мебарем торта беҳад молоима ки фасон омад торт. тамошобинони азиз, дар инҷа боша пирог мекунем. ай ҳамо хамири бигем торт зиёди кард, беҳад бисёри баъд чида буд хамираш. вайша гирифтум, гуфтум хай бо пирогш кунем, дига ҳайф меша, чӣ кор мекунем, хамир меса. якта пирог мекунем шози. иқак хамирша мондум. тамошобинони азиз, дар дарунаш какао андохтем, шоколад мешава гуфтум. болои байда мерезем шози шукада аралаш кунукани. тамошобинони азиз, пирогам пухтем. пироги мо намехе омад. хикада хушрӯ ба корча мебарем ша. баъд дар тарелка мегирем. барои шом ҳамаша тайёр кардем. тамошобинони азиз, дар инҷа боша манту мекунем. ҳозир зуволаша гирифтум, 3 та зуволачаи майдаҳа гирифтум. тинакшон мекунем. дар зуволаш обу намак тухм андохтум. тамом хай ҳама медонад ку зуволаи мантура чӣ хел мегирад. хай тинакшон кардам. ҳозир мебарему мантуамона мепечонем. тамошобинони азиз, мантуорам пухта гирифтем. мантуо тайёр шудан, пухтан. ҳозир мекашем дар тарелка. дар мо уже намози шом шудак. шома гуфтан ба мо иштиёи таом, кадоми хулиса ба ваё ҳам иштиёи таом. ногуфта намона. ин влоги динангияй. ман динам влога сёнка карда будем, имрӯз монтаж карда ҳозир дар ютуб мепардом. канали моро дӯстони азиз дастгирӣ кунен, комментария, лайк мондана фаромӯш накунен. раҳмат ки шумо ҳастен, канали мо пеш мерава. аз ҳамаи шумо миннатдорум дӯстони азиз. хайр дар паноҳи худо бошед мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеоҳои оянда худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.